ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ. Ҳама каза хубен? Тинҷан мардуми дураи ватан, шахсиятое ки доимо Саудо ТВ-ра тамошо мекунанд. Имрӯз 14 октябри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ Душанбе пешкаштон мешавад. Агар шумо хоҳиши фаҳмидани нархи навои хонаҳои Душанберо доред, агар шумо аз Душанбе хонахар ҳастен, заминхар ҳастен, квартирахар ҳастен, пас навор барои шумо. хонаҳои Душанбе пешкаши шумо мешавад ва на барои реклама. Хона, замин, мошин, квартира чизе бошад, дар ҳамин WhatsApp мо ахириш 9997 роишен реклама карда фурӯшта мегузорем бачаи азиз. Дар ютубу, тиктоке, инстаграму, телеграму, дигар сайто. Дар таги комментария фикротонро нависен, аз куҷо то чанд зимат, чанд сотиқ, чанд квадрат, чандум этаж дар корай. дар видео як дона лайк монен, дар ҳамин канали мо подписа сакинен. навора сар мекунем, хушрӯ тамошо кунем бачаи азиз. нафарое ки аз ютуб наворҳои Саудо ТВ-ра тамошо карда натонистесен, пас ба телеграм канали Саудо ТВ гузарен. силкаш дар таги комментария ҳамин видео мегузорам бачаҳо. чӣ видеоҳое ки дар ютуб мегузорам дар ҳамин телеграм канал гузошта мешавад. хушроак ба качествои баланд тамошо кунед. бародарое ки дар Московский област кор мекунен, фаъолият мекунем, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ширкати Акаи Нозим беҳтарин ширкат ки зиёда аз 10 сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. тӯли 2 солае ки Акара реклама кардем, шумо шоҳиди ҳамин ҳастем бачаи азиз. борои шумо аз 100 кило зиёд боша омада худшон мегиранд прямо Тоҷикистон бачаи азиз. бор бурда мешавад. Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Файзобод, Бохтар, Шаҳри Туз, Регар, Фархор, Московский, хулас ба тамоми самтҳои Тоҷикистон қариб ки боршон меравад бачаҳо. ҳар ҳафта бор равон мекунанд. фақат аз думи Саудо ТВ ба дили пир акада муроҷиат бикунем бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳамин як дона хонаи Ваҳдат эълон кунем, далши қисми хонаҳои Душанбе мерем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ арзон равон кардан ки дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. ана хона, мана хона, қабулш кунем бачаҳо. деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ замин, 4 дар хонаи фасон кардагӣ савдо мешавад. срочно бачаи азиз. тамошо кунед. 5 километр аз шаҳр дур мега. хоб дорои 4 хона, 6 сотиқ замин, кухни, баня дар дарунаш. хоб обши 6 сотиқ замин мегӯяд худи ҳавлӣ, боз дар берун мегӯяд 4 сотиқ барои боғ кардан дора. об ҳаст, свет ҳастай, 2 мактаб дар наздикиш. документҳо 100% кардагӣ. хона бе чизҳои даруни хона фурӯхта мешавад, яъне ки хона бе чизу чорааш савдо мешавад. дар наздикии хона ҳама намуди мағозаҳо ҳаст. фақат хонахарои серьёзни занг занед, мада сум дар кора савдош мекунам мега. ба ҳам хотир хонара арзон кардам бачаҳо азиз. 350 000 сомонӣ нархиш. аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир бачаҳо занг бизанед. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 4 хона, 6 сотиқ замин масоҳат, 350 000 сомонӣ. и хеле шароитҳо қатъи бачаҳо, и хеле нархҳо ёфтан камтарак мушкилтарай бачаҳо. ин шахсият да албатта ки ба хотири бениҳоят зарур будани сум савдо да гузоштан кадомед мегирен, иншоалло бачаҳо бурд мекунед. марамат занг зада далчи ҳамроҳи соҳибхона масия кунед. WhatsApp-шон ахириш 1735 аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед бачаҳо азиз.
мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар шаҳри Кӯлоб дӯстон азиз, деҳаи Корези Поён 5 сотих замин фурӯшӣ срочно дар маҳаллаи Обод дӯстон. И территория нархнаво бениҳоят қиматай. заминша мега 5 сотихша мефурӯшам. кадумитон мехарен дар ватсапмон муроҷиат бикунен. Обсвет ҳастаяни бемушкилӣ. дар наздикии мега ҳамин замин, яъне ки ҳамин хона 3 та магазин ҳастай, духтурхона ҳастай, 2 та мактаб ҳастай, масҷид 200 метр уқа дуре нестай, дарахтои мевадиҳанда дора. 5 сотих замина мега 200 000 кадем. кадумитон мехарен? марҳамат дар рақамҳои дастии ватсап аз зуми канали Саудо ТВ ба дили пир метавонен муроҷиат бикунен. марҳамат, занг зада пирсон шен. лайкҳоро монен дӯстон, дар канал подписатсия кардан фаромӯш накунен. фикротонро комментария кунед. аз куҷо, чанд сотих, чанд квадрат, чанд хонага дар корай, дар ҳамин таги комментария видео нависонда монед. худо хоҳад мо аз рӯи комментотон ҳаракат карда навори баъдинара пешкаштон мекунем. оиди замин занг зада пирсен. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Ҷайҳун Хумсангир астае ки деҳаи Чорумдалин. се дар хона 15 сотих замин масоҳат дора. ноҳияи Ҷайҳун деҳаи Чорумдалин 15 сотиха, 3 ҳуҷрага, 2 кухни, 1 баня дарунӣ, 1 баняи берунӣ, 1 калидор дорад. ремонтош бад нест, хушрак ремонт кардагӣ барои зиндагӣ таппа тайёрай. 150 000 сомонӣ мега. агар аз зуми канали Саудо ТВ занг бизанед, худо хоҳад бо арзонтон мекунад. худаш арзонай, бо иншоалло муомилаи соз карда мешавад. Ҷайҳун Хумсангир деҳаи Чорумдалин. марҳамат, аз зуми канали мо пирсон шуд бача азиз. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен, фикротонро таги комментария баён карда монен. далши хонаҳои душанбера сар мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фароғат бачаҳо. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки духонага квартира дар 7 этаж ки масоҳати 41 метри квадратӣ дар 63 микрорайон қарор дорад дар шаҳри Душанбе. ватсапшона мегзорам, аз зуми канали мо муроҷиат карда метавонед. як хонага 7 этаж 41 квадрат дуконатай озод карда мешавад. хоб дом 12 этаж хона дар 7 этаж қарор дорад. ҳоҷатхона, вана, комнатаҳо ҳамаш ҷудо мешавад. хоб дом мега 2 талиф дора. иҷозати ремонт ҳастай. кори фасадош рафтестай. суруға 63 микрорайон лаби дарёи Душанбенка. хоб бари рамашка 385 000 нарх. занг занед пирсеншин. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ астае ки дар 16 этаж ки масоҳати 65 квадрат як хонага гуфтагиянд. нигоҳ кунед бача азиз. дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе 65 квадратара дар фурӯш гузоштанд ки нарх 354 000 сомонай бо арзон карда мешавад. хоб территория Ашан. нигоҳ кунед бача азиз. территория Ашан дар қарор дорад. хоб назди Сафина ҳаст ку ин тараф Зелёни мешавад. хулоса инами тарафо 65 квадрат 354 000 сум дар 16 этаж як хонага дар Душанбе дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. занг зада пирсен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони квартира масоҳатш камай, неки квадрат 28 квадратай, неки нархи созай чем дига нархҳо камтарак и тарафайда. хулас як хонага квартира дар 3 этаж 28 квадрат. ин квартира дар политехникум ай бача азиз, дар шаҳри Душанбе дар политехникум. як хонага 3 этаж новостройка дом ремонт, яъне ки дохили хонаҳо ремонт кардаги 28 квадрат, свет пастяни. хоб саудо мешавад. территория политехникум 345 000 нарх. агар аз зуми канали Саудо ТВ занг зад, худо хоҳад арзонтон мекунам.
лайкора монен дӯстон, фикротона комментар якнен, дар ҳамин канали Саудо ТВ подписа сакнен. хонаҳотона видео навор каро кин ёки рафта хидмонай пеш видео када фурӯшта мегирам. иншоаллоҳ ки ҳамин гарантияи 70-80% дода метонем. Нашуд масъалаи савдо кардани хонаҳо. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ана ин квартира бачаҳо 20 квадратай бо бениҳоят арзонтари бадай кадометон мегирен оши ҷонтон шава. якхонага квартира 20 квадратный метр дар 11 этаж 46 микрорайони шаҳри Душанбе срочно фурӯхта мешавад. якхонагара дар Саудо гузаштан 11 этаж, дом 11 этажа. хуб против ресторан Самарқанда қарор дорад. нарх 300 000 сум 20 квадратный метр. ина марҳамат срочно бад савдо карда мешавад. 20 квадрат ҳам фикр мекунем ки бениҳоят камай, не ки чем дига нархо 300 000 бо камтар сосаракай. территория 46 ҳам ин тарафу гарени ободай талаботаш бениҳоят бисёр бачаҳо. як хонага 20 квадрат. занг зад далши маълумоти бештар тариқи рақамошон 6712 ахираш занг зад бигирем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, ин квартира ҳам 30 квадратай, ана 30 квадратай якхонагай дар 5 этаж ноҳияи Синои шаҳри Душанбе да қарор дорад. телефонашро экрани шумо ахираш 2011 боз маълумоти бештар занг зад мегирем. хона мега дар Зарафшонай. якхонага 30 квадрат доми 5 этажа дар 5 этаж қарор дорад. хуб ҳамаи падезош мега закритияй, дар байнаш як дона откритий. хуб хона дар назди мактаби 86 ва назди бозорчаи Зарафшон харидори аниқ боша, боз як муомилаи хуб карда мешавад. 395 000 сомон 30 метри квадратӣ. марҳамат дӯстон, аз номи канали мо ба дили пир муроҷиат карда метавонед рақамҳои дастишонда. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар дуюм этаж. якхонагаҳай дуюм этажа 102 микрорайони шаҳри Душанбеда қарор дорад. масоҳати 28 квадратный метр. масоҳати 28 квадрат. хона дар беҳтарин ҳолат қарор дорад дар 102 назди Садиқ. хуб ба хонаи духонага болои сум метем алиш мешава. ягон кас духонага дошта боша агар ира метем болои сум метем мега оила камтар вазминтаракай сум метем болои алиш мешава. ҳозираша амира 28 квадрата мо 400 000 нарх мондем. камбеш муомила дорад. як хонага 102 дуюм этаж 400 000 сомонӣ. лайкора монед, подписа сакнен, фикротона комментар якнен. аз куҷо хона замин квартира дар корай таги коммента нависонем бач азиз. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 3 сотиқ замин дораву 5 хонагаҳай. ана нарх мана нарх бигирен шакл. нарха мегум талхату накаҳо бачочам. хуб як этажаҳай 5 комнатаҳай ремонтош просто дараҷаи олӣ кардагиҳай. қонуну қоидаш қатъӣ 3 сотиқ заминда сохтагиҳай. дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Фирдавсӣ Душанбе. нарх 900 000 сомонӣ. хона дар поёни корвон кӯчаи Қаҳрамон. якум кӯча хонаи 470 ремонташ фасон савдои соз дорад бо 900 000 сомон. якчи нимчи муомила карда мешавад. кредит алиши вариантро қайд накардан шояд 70% бо можад ки ин масъала қатъиан ягон гап шава. рақамҳои 49 ахиршай занг зад пурсон ше. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ Срочнияк. 2 сотиқ замин да сохтагиҳай ки 5 ҳуҷрага кардагиҳай. аз ви дидесен хонаи зур 2 этажа 5 хонага аз нархи дигариш камтар арзонтар. 2 сотиқ поёни корвон ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе. иборат аз 5 ҳуҷра, иборат аз як кухни, баня, дарунашта адрес поёни корвон роҳи
خب از роҳи калон мега 350 метр дуртар маълумоти бештар бо телефон нарх 870,000 сомонӣ. дар 870,000 метавонед бихаренда зиндагии шоҳонаро сар кунед. 2 этажа бо проекти фасони хушрӯӣ замонавӣ кардагӣ 870,000 як чинимчи муовиладор рақами ватсапшон ахираш 4242 аз номи мо метавонед муроҷиат бикунед бача азиз. мегзарем ба 12-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. анаи хонане ки зури бадаю хеле арзонае, беҳад мақсад меҳнат кардана арзонтар мондан ки сум дар кораи савдошава биравам. як этажа, се хонага, 3 сотиқ замин масоҳат дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Гулбутта қарор дорад. се хонага 3.5 сотиқ замин будааст дар маҳаллаи Гулбутта дачаҳои Маҳмуд. маълумоти бештар бо телефон нарх 600,000 сомонӣ. дӯстони хеле ремонтоқати тарафода нарх намо бениҳоят қиматай. 600,000 ҳам нархи созай дӯстон, чем дига нархҳо. хоб дӯстони ман бошед, ин рӯза навори ман тамом шид. чизе ки ёфтам, хоҳиш кардем, рӯй кардем, ҳамаша мондам. далчи бо ждат мекунем. хонаҳотона видео карои кунем дар ҳамин WhatsApp яки сура гирифта рӯй кунем дар YouTube, TikTok, Instagram рекламака фурӯшта мегзорем. ҳамин наворда як лайк монед, дар канал подписатсия кунед. хушомадед бачаҳо, то навори баъд.